салому дуруд бар якоякатон тамошобинони азиз. рӯз хостам баҳратон қиссаеро нақл кунам. дӯстон, пеш аз қиссаро гӯш кардан ҳатман ба канали мо обуна шавед. дар замонҳое як мард бо ҳамроҳи ҳамсараш зиндагӣ мекард. онҳо тӯли чандин солҳое ки зиндагӣ карданд фарзанддор нашуданд ва рӯзе тасмим гирифтанд ки рафта сағирахона як фарзандеро ба фарзандхондагӣ қабул кунанд. ва онҳо рафтанд як фарзандеро пайдо намуданд ки ҳеҷ ному нишоне аз падару модараш набуд ва ӯро ба хонаи худ оварданд ва дери нагузашт ки аз худи онҳо ҳам фарзанде ба дунё омад. ин ду писарча пайи ҳам калон нашуданд. аз байн солҳо гузашт. сину соли ин ду писар ба ҷавонсолӣ расид ва рӯзе ин падару модар ба бозор рафтанд. вақте баргашт аз бозор диданд ки фарзанд хонда шуда фарзанди асосияшонро лату кӯб дошт. даҳону бинии фарзанди асосияшонро пури хун карда буд. падар дар ғазаб омад фарзанд хонда шударо зад, аз хона пеш кард. гуфт бирав бе падару модар. ин фарзанд аз хона берун шуд ва рафт. ҷое надошт, касе надошт. ӯ рафта аз хонаи мардум пасмондаи онҳоро мехӯрд ва боз шаб мешуд баргашта ба боғчаи ин хона омада хоб мекард. дар ин замон зимистон буд, бениҳоят ҳаво сард буд. ин сағира чизе надошт ки дар болои худ бор кунад. ӯ умедвор буд ки шояд рӯзе падарам дилаш месӯзад омада маро мебахшад. бо ин сабаб ҳар рӯз омада дар ин боғча хоб мекард. ва рӯзе аз рӯзо писари ин асосии ин падару модар гирён шуд, гирья мекард. садои гирьяро падар шунид, омад пурсид: гуфт писарам, ба ту чӣ шудааст? писар гуфт: бародарамро мехоҳам. гуфт: бародаратро чӣ кор мекунӣ? охир он туро лату кӯб кард ку. гуфт: оя сабабашро медонӣ? оя гуфт боре пурсидӣ ки чаро маро зад? падар гуфт: не. гуфт: рӯзе ки шумо ба бозор рафтед, ман гуфтам ки кош падарам бимирад, ин молу мулк аз ман шавад, ман соҳиби хона шавам. як муш дар даҳони ман зад, бо ин калимае гуфтам. падар гирён шуд. давон ба сӯи он писар рафт ва ӯро ба оғӯш гирифт, вале дер шуда буд, аз дунё гузашта буд. дӯстон, пушаймонӣ надорад оқибат зор. ҳар коре мекунед, аввалан хуб фикр кунед, баъд анҷом диҳед. воқеъ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон. дӯстон.